дархост барои вуруд ба Федератсияи Русия ва ҳангоми сабти ном маълумоти шиносномае ки мара 25 январ қапиданд через суд равон карданд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, ин як видеои даркорӣ барои шумоае. Битонем ба дигарорам равон кунен ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародарое ки дар Федератсияи Русия қарор дорем, агар шумо бихоҳед донистан ки аз Федератсияи Русия запретҳои шумо кушода шудагия ё ки то ҳозира маҳкамае, номерои WhatsApp мебирояд бинависонен, проверка запрет мекунам. дархост барои вуруд ба Федератсияи Русия дар пойгоҳи госуслугӣ чӣ тавр сабтином бояд кард? мо чанд рӯз пеш видео карда будем ва гуфтем ки шаҳрвандони хориҷӣ шурӯъ карда аз рӯзи 30 дар госуслуг бояд хичона сабтином кунанд. агар нафарҳое ки ҳамин кора аз уҳдаш баромада наметонен, шумо дар комментария бинависонен, мо бинем ки мардум бисёр ҳам чиза талаб ки кард, баъд аз пасш мешем, мисол ягон видео мекунем ё нишонтон метем ё ки ягон намуд мақсад номер мемонем ки аз ба ҷои шумо ҳамин кора буд мекунам. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандони кишвар қоидаи нави вуруд ба Русия ки аз моҳи июли соли равон ҷорӣ мешавад шарҳ доданд. аз 30 июн шаҳрвандони хориҷӣ ки ба Русия сафар кардан мехоҳанд, бояд на дертар аз 72 соат пеш аз вуруд ба ин кишвар дар бораи мақсади вуруд ва будубош маълумот пешниҳод кунанд. ин ниҳод гуфтааст ки муҳоҷирон пеш аз сафар ба Русия бояд дар барнома ва пойгоҳи госуслугӣ дархости вуруд пешниҳод кунанд. шаҳрвандони хориҷӣ бояд дар замима сабтином шуда ҳуҷраи шахсӣ боз намоянд. агар шаҳрванд утоқи шахсӣ надошта бошад, ҳангоми воридшавӣ худро бояд сабтином кунад. ба ин барнома ҳамчунин тавассути логин ва рамзи пойгоҳи госуслугӣ ворид шудан мумкин аст. яъне ки шумо аввал сайти госуслугӣ ки медароен дар оҷа регистратсия мекунен, логин ва парол мемонен. ҳамун логин ва парола шумо дар ёдтон мегирен ва баъд вориди сайт мешавен, дар оҷа утоқи шахсии худтона боз мекунед. шаҳрвандони хориҷӣ пеш аз ҳама бояд мақсади сафар ва будубош дар Русияро дар ин барнома сабт кунанд. баъдан шумо метавонед ки ҳамун барномаро дар телефони худтон сабт кунед. дар инҷа мутаассифона номи барнома гуфта шудагӣ нестай. чӣ приложенияро шумо бояд ки скачат кунед дар телефонатон, мо худо хоҳад дастрас ки кардем, дар видеои оянда ба маълумоти шумо мерасонем. номи ҳамун приложенияро ки ҳамин госуслуги ҳамин сабтином кардан бо тариқи ҳамун приложения мешавад. маълумотҳои чӣ дар оҷа бояд дохил карда шавад. ҳадафи асосии сафар кардан ба Федератсияи Русия бояд ки информатсия тиҳед. муҳлати будубош чӣ қадар меистед, номи минтақае ки дар он ҷо шумо ният доред сафар кунед ва кор кунед. ана ҳамин чизҳо ҳамаш муҳим мебошад. дар марҳилаи охир мунтазири санҷиши маълумот шавед. огоҳнома дар бораи дар ҳисоби шахсиятон ирсол мешавад. як гурӯҳ одамо озод мебошанд аз пур кардани госуслугӣ, хичона сабтином кардан. одамое ки бо мигратсиони картаи гости вориди Россия шуданӣ мешаванд, ин госуслуги тааллуқ надорад ба шумо. ё нафарое ки сафари дипломатӣ мекунанд, ба ин нафарора низ тааллуқ надорад. информатсияи пурра мо хостем дар ин бора ба маълумоти шумо бирасонем. чизе ки вобастагӣ дошт дар бораи госуслуги регистратсия кардан, фикр мекунам ки ҳамаша кӯтоҳ ва сода фаҳм мондаем барои шумо. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. абдуллозода нависонда. акаи Сорубон, мара 25 январ қапиданд. через суд равон карданд. ҳам депорт кардагӣ бошанд ё морам то сентябр вақт доштем. бошад депорт ё ки не. через суд роӣ кардагӣ бошанд, шуморо бале запрет наврез кардагианд. ин то моҳи сентябр ба касое тааллуқ дорад ки ҳозир дар Россиян ва бедокумент кор кардесиян, мисол ягон намуд қоидаҳоро риоя накардесанд. Фатҳуллоев нависонда. салому алейкум ака. ма патентма то сентябр сумша супоридам. айҷои кор отпуск гирон, 2 ҳафта хона равам. биём патент месӯза? жду ответ. пулша пардохт кардаӣ бошед, не намесӯза. обратно ки рафтен метавонем кор кунем. зулик нависонда. гапҳо дурӯғ нест, лекин кӯҳнае. хабари муҳим кадомае? дар бораи геолокатсия гап зан. ташаккур.
ай барои шумо хабари кӯҳна бошам, мо нав дастрас кардем, мисол гап задем ва баъдан ки мо дар оҷа информатсия гап назадем, савол-ҷавоб буд видеои гузаштаи мо. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, мо дар ватсапи дастии шумо дар кор оиди як масъала қатъи шумо мехоҳем суҳбат кардан дар кор. Бародари азиз, дар ҳамин комментария бинависонед, мо мехонем, мақсад ягон кори зарур бошад номеротона бумонед дар комментария, баъдан хидмот тамос мегирем. Як нафари дигар нависондай: уже дар телевизори Россия эълон кардам бо QR-код гузашта на тамом дигар худо медонад, метиҳам QR-код тоҷикора ё не, номаълум аст. Ту дар бораи кадом QR-код дар назар дорӣ ва гап задесаи худат? Агар дар бораи мақсад госуслуги гап задеса бошӣ, ягон мушкилӣ нест, ира ҳама метавонад ки худаш ҳал кунад кори худша. Месси нависондай: салом акаи Сорбон, депортатсия шудаги одамҳо ҳама дакме карда мешавад? Не, депортатсия шудаги одамҳо дакме карда намешавад. Мақсад шумо депортед, аз давлат запрет ҳастен. Агар ки дар Россия бошед, минус шамияе ки вақти шуморо дастгир мекунанд, баромадагӣ нестен вақти депорт шудагитонда, боз метавонанд ки муҳлатша зиёдтар кунанд ва боз мушкилӣ зиёдтар мешавад. Ба ҳамин хотир қонунро риоя кунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com